бинандаҳои гиромӣ қадр, ин навбат дар барномаи шифохонаи табиат мо бароятон атрофи хусусияти шифоию ғизоии лимӯ маълумот хоҳем дод. лимӯ дарахти ҳамешасабзи субтропикии боровар буда ба оилаи судобиҳо мансуб аст. ватани лимӯ ҷанубу шарқи осиё буда дар шакли худрӯй нумӯ меёбад. дар тоҷикистон ба таври васеъ асосан дар водии вахш парвариш мегардад. дар мамлакати мо асосан лимӯи навъи мейр аз соли 1948 парвариш карда мешавад. рустаниҳои субтропикӣ аз ҷумла афлесун, пуртақол, норинҷ, инҳо рустаниҳои маъмуланд ва дар байни онҳо лимӯ дар арсаи ҷаҳонӣ яке аз ҷойҳои намоёнро ишғол мекунад. албатта ватани лимӯ асосан ҷанубу шарқии осиё ба ҳисоб меравад ва ин рустании бисёрсолаи ҳамешасабзи боровари ғизоӣ ва шифоӣ мебошад. мувофиқи маълумотҳо аз соли 48 дар тоҷикистони мо яъне лимӯи нави мейер ки ҳангоми лимӯи турушро бо афлесун дурага карданд ва ин навъи лимӯ яъне ҳосил шудааст, яъне дар ҷумла дар тоҷикистони мо парвариш меёбад ва бояд тазаккур дод ки мувофиқи маълумотҳои оморӣ дар соли 1977 дар тоҷикистон 9 миллиону 700 ҳазор дона лимӯ яъне ҳосил карда шуд, истеҳсол карда шуд. ва албатта лимӯ хусусиятҳои хуби шифоӣ ва кимиёӣ дорад ва таркиби кимиёии лимӯ асосан аз 87% об иборат аст, 0.9% сафеда дорад, 3.6% карбонгидратҳо дорад, 1.3% нахҳои ғизоӣ дорад, то 5% кислотаҳои органикӣ ки миқдори зиёди онҳоро ҷавҳари лимӯ ташкил мекунанд. ғайр аз ин таркиби барг, пӯсти лимӯ аз витаминҳои Б, витамини Б1, витамини Б2, витамини Б9, ПП, холин, аз витамини С, бета-каротиноидҳо ва унсурҳои калий, калсий, магний, рӯҳ, мис, оҳан ва ғайра бой аст. ва ғайр аз ин дар таркиби он флавоноидҳои гликозидӣ ва пектинҳо низ муайян карда шуданд ки онҳо ҳамаи ин ҷузъи маводҳои фаъоли биологӣ барои инсон фоидаи калон доранд. дар бисёре аз давлатҳо лимӯро ҳам барои ҳамчун маҳсулоти ғизоӣ буданаш ва ҳамчун барои истеҳсол намудани равғани атрии лимӯ парвариш мекунанд ки дар бисёр давлатҳои дунё аз истеҳсоли равғани ҳамон лимӯ яъне фоидаи калони иқтисодӣ ба даст меояд ки онро дар тайёр кардани доруҳо, дар тайёр намудани дар маҳсулотҳои ғизоӣ ҳангоми ғизоҳо яъне истифода мебаранд ки ин ҳам яке аз хеле ки мегӯянд яке аз ҳамон манбаъҳои асосии фоидарасони ҳамин лимӯ яъне ба ҳисоб меравад. лимӯи мейр ҳангоми дурагакунии лимӯ ва афлесун ба даст омадааст. меваи лимӯ дар тиб васеъ истифода мегардад. хусусиятҳои шифоии лимӯ ҳанӯз аз қадим маълум буданд ва онро пизишкони номӣ барои муолиҷаи беморон истифода мебурданд. бояд тазаккур дод ки лимӯро аз замонҳои қадим истифода мебурданд, чӣ дар тиби халқӣ, чӣ дар тиби мардумӣ ё чӣ дар тиби муосири он замон. аз ҷумла дар абумансури муваффақ онро фармудааст ки лимӯ барои муқаввӣ гардондани меъда, барои
баланд бардоштани қудрати ҷисмонии инсон, шираи он барои тоза кардани озахҳо, барои кунҷи так, барои доғҳои рӯй, барои табобати диқи нафас, равғани он ки аз пӯсту донааш ҷудо мешавад, барои табобати фалаҷ, заъфи бадан ва ҳангоми пайдошавии зардӣ дар чашмҳо ки ин дар натиҷаи яъне холестаз ба амал меояд, дар натиҷаи бемориҳои ҷигар ба амал меояд, фармудааст. амирдавлат ҳамасатсияни ҳамун дар раванди абумансури муваффақ онро барои табобати бемориҳои пӯст, барои табобати илтиҳоби камширии меъда гуфтааст. муҳаммад муин табиби дарбори сулаймон ҳам онро ки вафоташ соли 1696 аст, он ҳам онро ҳамчун талхарон, ҳамчун бодрон, ҳамчун маводе ки барои табобати захмҳо истифода мешуд, истифода пешниҳод кардааст ва гуфтааст ки шираи он барои илтиҳоби бодомакҳо, барои захмҳои дохили даҳон фоида дорад. ҳоҷи сулаймон ҳам дар рисолаҳои худ онро барои қавӣ гардондани кори дил, роҳҳои нафас, бемориҳои шамолхӯрӣ, ҳоҷи сулаймони ирвониро дар назар дорам ки ӯ ҳам ҳамин табобати гуфтам дилу рагҳои хунгарду ҳамчун муқаввии кори меъдаву фармудааст. дар тибби мардумӣ лимӯро барои муолиҷаи бемории ҷигар, зарпарвин, зотулкабид, талхадон ва роҳи талхагузар, илтиҳоби пардаи меъда, хусусан агар он бо камшавии шираи меъда иртибот дошта бошад, дардҳои гурда, санги гурда, ниқриз, тарбот истифода мебаранд. дар тибби халқӣ низ лимӯ ба таври васеъ истифода бурда мешавад. онро барои ҳангоми шамолхӯриҳо, роҳҳои нафас истифода мебаранд. ҳангоми қуло, стоматит, яъне вақте дар даҳон захмҳои стоматитӣ ба амал меоянд ва мегӯянд ки ва чунин ҳатто як нухсае ҳаст ки барои ин бояд ки як ним лимӯро дар таносуби як ба ду бо об омехта, шираи ним лимӯро омехта бо он даҳанро ғарғара мекунанд, фоидаи калон дорад. ҳангоми шамолхӯриҳо ва диқи нафас нухсае ҳаст ки гӯё ки мо як лимӯро мегирем ва онро шираи онро афшурда ҷудо мекунанд, ба он 4 қошуқ, 2 қошуқ глитсерин ва 2 қошуқ асал, 2 қошуқча асал ҳамроҳ мекунанд, омехта мекунанд ва дар як рӯз 2 қошуқи 3 бор, яъне барои бемориҳои шамолхӯрӣ, роҳҳои нафас истифода мебаранд. ғайр аз ин шираи онро ки аз пӯсти он ҷудо карда шудааст, онро меафшуранд, аз он шира мегиранд, ба болои захмҳо, яъне онро мемоланд ё дар шакли облата, ё барои тоза кардани доғҳои рӯй истифода мебаранд. аз ин лиҳоз як сафедии тухм истифода мешавад, як қошуқча асал ба он ҳамроҳ мекунанд, шираи лимӯ ҳамроҳ мекунанд, ҳамаи инро нағз омехта намуда як қатра атр ё ки равғани атрӣ, ё равғани атрии лимӯ бошад, ё равғани атрии анҷибар герам бошад, ба он мечаконанд, омехта мекунанд, рӯйро ба он облата ё ки ба рӯй мемоланд ва доғҳоро мегиранд, рӯйро покиза мекунанд. ин ҳама ин дар яъне тибби халқӣ истифода мешавад. ва ғайр аз ин ҳангоми фишорбаландӣ бисёр вақт аз шираи лимӯ истифода мебаранд, яъне чой бо лимӯ тайёр мекунанд ва онро истифода мебаранд ки ба паст шудани ғалёни хун низ фоидаи калон дорад. бояд тазаккур дод ки бештар лимӯ ва шираи онро ва пӯсти онро яъне аксар
برای تبابت یعنی بیماری های جگر استفاده میبرند و البته در ترکیب پوست لیمو مواد لیمانین هست که این خصوصیتی ملایم کردن و خارج کردن سنگ های خرد خون نمک رو در بر میگیرد. از این لیمو رو پوست کردن لازم نیست. خصوصا باید باز تذکر دهم که لیموی تنوک پوستی میر که لیموی اگر او رو تاجیکی هم امروز گوییم خطا نمیکنیم که 10 ساله ها در این زمین میروید. فقط او این لیمو از دیگر لیموهای پوست قوس یعنی پوستشان قوس فرقیتی کلان دارد، زیرا که هم خوشخور است، هم بوی خوش و تراوتی خوب دارد و روغن عطری یک قیمت بها در ترکیبش دارد و از این لحاظ من استفاده اگر ما از این لیمو بریم، زیرا سالهای اخیر من بسیار لیموهای هر گونه رو در بازار و دست میبینم و بسیار میخواستم که همین لیموی نوی میر از تاجیکستان با مانند دیگر میوه هایی که امروز آهسته آهسته غیب زده ایستادن و به جای آنها میوه های نوی که نه آن مزه رو دارند و نه آن تراوت رو دارند پیدا شده ایستادن، بسیار میخواستم که همین لیمو نگاه داشته شود. همان کلاسیک های علمی طب تاجیک اون را تشنه شکن نام دادن که تشنگی را میشکند. از این لحاظ اون را هنگام بیماری دیابت قند نیست استفاده بردن آن از فایده بیرون نیست، زیرا که تحقیقات های علمی حتی نشان دادند که رستنی های سوبتروپیکی و رستنی های روغن عطرگیندار در تبابت بیماری دیابت قند نهایت خوبند. حتی همون یک دارو داریم یک رستنی داریم با نام بادیان که او هم در ترکیب روغن عطری دارد. در سالهای اخیر من در ادبیات میبینم که در بسیاری دولت های دنیا او را همچون رستنی و روغن عطری آن را همچون مواد ضد دیابتی استفاده برده است. از لحاظ روغن لیمو هم در تحقیقات های عملی کرده ما در یک جایگی با رستنی های فلاوانوید و پلیساخارید داشته هنگام الکسن دیابتی ما آموختیم خصوصیت شفایی داروهای ضد دیابتی را هنگام در یک جایگی با این رستنی با این روغن آموختن قند را نسبت داروهای ضد دیابتی بیشتر پست میکنند. این هم یک خلاصه هست که همون لیمو در تبابت این بیماری هم فایده کلان دارد. فایده دیگری شیره میوه لیمو در اون است که در پیشگیری بیماری های دل و رگ های خونگرد و ما میدونیم که و معین کرده شده است که همون رستنی های سوبتروپیکی از جمله لیمو مقدار خلیسترین بد را در ترکیب خون کم میکند. ما بسیار وقت هم میشنویم که خلیسترین تاثیر منفی خلیسترین حتی در شیشه های روغن رستنی که از آفتاب پرست از پخته از دیگر میگیرن می نویسند که به خلیسترین و خودش علاقه معلوم است که در ترکیب همون رستنی های روغن هایی که از رستنی ها حاصل شده است همون خلیسترین نیست، زیرا که در اونجا کسلاته های چربویی ناصرند. آنها در حاصل شوی خلیسترین یگان مساعدت نمی کنند. در حاصل شوی خلیسترین تنها چربوها کسلاته های چربویی سیر شده حیواناتی مساعدت می کنند و شیره و روغن و خودی همون میوه خودی حتی لحن و پوستی همون لیمو در پس کردن خلیسترین بد. خلیسترین خوب را بنیه انسان خودش حاصل میکند و به خلیسترین هم بنیه انسان زندگی کردن نمیتواند، زیرا که در مبادله ماده ها در حاصل شوی لیپوپروتئید های زیچیشان بلند، گرمون های استروئیدی که برای انسان نهایت ضرورند به خلیسترین نمی شود. حتی فسفولیپید ها دیگر ممبرانه های بالای حجره ها خلیسترین خوب لازم است.
фақат холестерини бад ки бо ғизо ворид мешавад ва худи ҳамон шира меваи лимӯ ҳамонҳоро кам мекунад, паст мекунад, миқдори холестерин липопротеидҳои зичияшон паст ва ниҳоят пастро кам мекунад ки ин боиси пешгирии бемории судатбандии рагҳои хунгард атеросклероз ки мо медонем ҳангоми зиёд такшон шудани холестерин дар пардаи эластикии рагҳои хунгард девораҳои холестеринӣ пайдо мешаванд ки онҳо рагҳои хунгардро танг мекунанд ва ғизогирии мушаки дилро суст мекунанд ки ин боиси ҳамин бемории ишемияи дил ва баъдан агар мо пешгирӣ накунем сактаи дил ва дигар бемориҳо ба амал меояд ва истеъмоли лимӯ ба кам шудани ҳамин оризаҳо дар буняи инсон мегардад ва бояд ки лимӯро истифода баранд. маводи дигари ниҳоят қимати таркиби лимӯ равғанҳои атриянд ва ғайр аз ин дар як нуқта мехоҳам истодагарӣ кунам ва гӯям ки мо медонем ки рагчаҳои хунгарди инсон ҳангоми яъне капиллярҳо ҳангоми фаъолияти дуруст ва солим ягон зарари чизе ба буня намерасонад. лекин ҳангоме ки мо нуфузпазирии онҳо вайрон мешавад, яъне проницаемост мегӯянд, вайрон мешавад ва ин ба шикастан ломкост сти ҳамун рагчаҳо оварда мерасонад. мо медонем ки дар таркиби лимӯ витамини С ва витамини П ҳаст. ин ду витамине ҳастанд ки девораҳои ҳамон рагчаҳои хунгардро мустаҳкам мекунанд. худи рагчаҳо аз дарун ба ҳуҷайраҳо ва мембранаҳои базалӣ ки тавассути сементи целлюлярӣ ки дар буния вуҷуд дорад мустаҳкам карда мешаванд ва сементи целлюлярӣ бошад фақат бо иштироки витамини С ва витамини П ҳосил мешавад ва ҳангоми норасоии ин ду витамин ба ҳамун шикастхӯрии рагчаҳои хунгард оварда мерасонад ки ин ба хориҷшавии ҳамун маводҳои илтиҳобовари гистамин, серотонин ба зерпӯст мусоидат мекунад ва ин ба бемориҳои илтиҳобӣ, аллергӣ ва дигар меорад. аз ин лиҳоз дар мустаҳкам кардани рагҳои хунгарди мо лимӯ низ нақши муҳим мебозад. равғани атрии лимӯ дорои хусусиятҳои бактериякуш ва зидди оксид, зидди илтиҳоб, зидди ихтилоҷ, табшикан, подзаҳр ва зидди склерозӣ буда мубодилаи чарбуҳоро ба танзим медарорад ва пешоброн аст. онро барои муолиҷаи сили шуш, санги талхадону гурда, атеросклероз, диабети қанд, илтиҳоби ғадуди зир меъда, куло, камхунӣ ва ғайра истифода мебаранд. ва бояд тазаккур дод ки омӯзишҳои мо нишон доданд ки равғани атрии лимӯ дорои хусусиятҳои талхаронӣ аст ва ҳангоми бо заҳри чорхлориди карбон мо ҳайвонҳоро заҳролуд намуда доруҳои ҳепатоҳифозатӣ, доруҳое ки ҳангоми заҳролудшавии ҷигар, яъне имрӯз дар тиби муосир истифода мешавад, мо дар муқоиса бо онҳо равғани атрии лимӯро оиди омӯзиш қарор додем ва муайян кардем ки равғани атрии лимӯ ҳуҷайраҳои ҷигарро на камтар ва на сустар аз доруҳое ки имрӯз барои табобати бемориҳои ҷигар истифода мебаранд ҳимоя мекунад ва ҳам ҳуҷайраҳои ҷигарро ҳимоя мекунад, ҳам хусусияти зидди оксидӣ дорад, радикалҳои озодро барҳам мезанад ва дар ин лиҳоз ҷигарро аз таъсири заҳрҳо эмин медорад ва хусусияти зиддилтиҳобии онро дар модулҳои илтиҳобӣ ки бо маводҳои илтиҳобовар амалӣ мешавад дар ҳайвонҳо оиди омӯзиш қарор додем ва ҳатто шакли доруии онро дар ҳамон
факултаи фарматсияи донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино ки дар назди донишгоҳ чунин дастгоҳи капсуласозӣ бо дастгирии роҳбарияти донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон яъне харидорӣ шудааст, монда шудааст. мо якчанд намуди равғанҳои атриро дар шакли капсулаҳо кардем ва имрӯз омӯзиши хусусияти равғани атрии лимӯ дар шакли кулулаи дорӯӣ низ ба анҷом расонда шудааст ва як рисолаи докторӣ имрӯз барои ба ҳимоя пешниҳод шудан аллакай омода шудааст ва ман боварии комил дорам ки дар ояндаи наздик амалӣ мешавад ва ин ҳам боз як чӣ мегӯянд як дастоварде дар омӯзиши мана ҳамин лимӯ худи ҳам меваи лимӯ яъне равғани лимӯ яъне ба даст меояд ки ин ҳам нишон медиҳад ки рустаниҳои субтропикӣ аз он ҷумла равғани лимӯ барои бунияи инсон ҳамчун маводи зидди микробӣ, зидди уфунӣ, зидди бактериявӣ, зидди оксидӣ, талхаронӣ, ҳепатоҳифозатӣ ва зидди ташаннуҷӣ муфид аст. лимӯ чун дорӯи хунбанд, табшикан, рӯҳафзо, зидди илтиҳоб ва барои паст намудани фишори баланди хун дар тибби мардумӣ ва муосир ба таври васеъ истифода мегардад. хусусиятҳои шифоии он ба ҷавҳари лимӯ ва витамини С-и таркибаш иртиботи қавӣ дорад. истеъмоли лимӯ ба беморони гирифтори илтиҳоби пардаи луобии меъда, гастрит ва захми меъдаю рӯдаи 12 ангушта, ғадуди зермеъда ки он бо зиёд ҳосилшавии шираи меъда мегузарад, қатъиян манъ аст. бинандаҳои гиромӣ, инҷо барномаи навбатии шифохонаи табиат ба поён мерасад. хайр то барномаи ояндаи мо.